саволи навбатӣ Шамир аз Ҳиндустон, ки мегӯяд: як атеист аз ман пурсид: оё Худованд метавонад санги вазмине биёфарад, ки худаш бардошта натавонад? Ин саволро аз ман дар вақтҳои мактабӣ дар студентӣ пурсида буданд, ки оё Худованд метавонад санге биёфарад, ки худаш бардошта натавонад? ҷавоби ин савол ин аст: ман одатан аз атеистҳо мепурсам, ки ту мошин ронда метавонӣ? Атеист мегӯяд бале. Ман аз ӯ мепурсам: ба тарафи чап гашта метавонӣ? Мегӯяд: ҳар вақти хостӣ бидон, ки ман метавонам. Ман мепурсам аз ӯ: оё ба тарафи рост гашта метавонӣ? Ӯ мегӯяд: бале. Ман нагуфтам, ки ман метавонам ин техникаро идора карда. Шумо метавонед аз ронандаи мошин ё мотосикл бипурсед: оё шумо метавонед гашта ба тарафи чап? Ӯ мегӯяд: ҳар вақт ту бихоҳӣ. Агар дуруст гӯям? Онҳо бале мегӯянд. Мегӯянд: мо ронанда ҳастем, мо дар чораҳа ҳастем, пас чап ва рост гард. Атеист мегӯяд: рост чап чӣ маъно дорад? Ман ба ӯ мегӯям: ба рост ва чап гард. Ӯ мегӯяд: ман наметавонам. Ба рост ва чап. Ман ба ӯ мегӯям: шумо гуфтед метавонед. Аз шумо пурсидам: шумо метавонед ба чап гардед ё ба рост? Шумо гуфтед метавонед. Акнун ба рост ва чап гардед. Танҳо ӯ ҳамон вақт мефаҳмад ман чӣ мехоҳам. Ин саволи мантиқӣ нест. Ӯ метавонад ҳар вақт бихоҳад ба рост ё чап гардад. Аммо шумо наметавонед дар як вақт ба ҳарду тараф гардед. Атеист савол мекунад: Аллоҳ ҳама чизро карда метавонад? Ман мегӯям бале. Атеист мегӯяд: ҳама чизро бардошта метавонад? Ман мегӯям бале. Атеист мегӯяд: метавонад санге биёфарад, бардошта натавонад? Ин мантиқӣ нест. Бале, Аллоҳ метавонад ҳар кореро хоҳад кунад. Метавонад ҳар чизеро бардорад. Ана акнун мепурсад: Аллоҳ метавонад санге биёфарад, ки худаш бардошта натавонад? Акнун аз атеист бипурсед: чаро шумо чап рост гашта наметавонед? Ин мисли гуфтани он аст, ки Аллоҳ метавонад ҳар чизро биёфарад. Дарозтар аз кӯтоҳ. Метавонад одами дароз ва кӯтоҳ биёфарад. Бале, метавонад дароз ва кӯтоҳ биёфарад. Ду чизи муқобил. Худо ду чизи бемаъно гуфтанӣ, ки офарид. Худованд метавонад марди лоғарро фарбеҳ бигардонад ва фарбеҳро лоғар, ва борикро ғафс, ва ғафсро борик. Инҳо чизҳои мантиқиянд. Бинобар ин атеист бемантиқ намефаҳмад. Бародаро, ҳар вақте ки як атеист аз шумо як саволи ҳамин хел мекунад, як саволи бемантиқ, пас шумо метавонед ба мисли ҳамин Закир Найк ба ӯ ҷавоб диҳед. Ва агар аз видеои мо хушатон омада бошад, ба канали мо обуна шавед ва аз видеои мо бохабар бошед.